Як писар ҳастам, апаҷон, бепадар калон шудам, ғарибӣ рафта кор фаъолият кардам, муддати 2 сол кор кардам, хонаамро таъмин кардам, пас оиладор шудам. Хуштомадам мегуфт, ки духтарам 5 вақт намоз мехонад, шабҳо намози таҳаҷҷуд мехонад, лекин ягон пухтупаз рӯбушин карданро наметавонад. Мо гуфтем, ки духтари худотарс бошад, иншааллоҳ ҳама ин корҳоро ёд мегирад. Баъд аз 2 рӯзи тӯй сар кард, ки ман қадди шумо зиндагӣ намекунам, ман аз хонаи шумо безорам, рӯзе шавад мегурезам, ман ҳеҷ гоҳ сатр накарда будам, карданиам нестам. Падарамро лаънатӣ мегуфт, падарлаънат мегуфт маро, гапҳои қабеҳ мезад. Хулоса баъд аз 15 рӯзи зиндагӣ кардаам бемор шуд. Модараш занг зада гуфт, ки роӣ кун, уколҳояшро гирад, боз бармегардад. 5 рӯз хонаи очашда истода овардамша, ҳар бегоҳ хонаи очаш мерафт, меомад, нописандӣ мекард. Баъд аз 2 рӯз боз ба хонаи модараш баргашт, ки корҳои хонаи модарашро кунад. Модараш ба ман занг зада гуфт, ки ман пир шудам, зӯрам намерасад. Мебинам, ки дар Инстаграм нишастааст. Зангаш мезанам, бо ман гап намезанад. Ҷанг шудем. Гуфтам, ки тамоман бо ту зиндагӣ намекунам. Ҳамон рӯз пагоҳ хеста бо амакияшу, холашу, тағошу, модараш омада ҳама чизҳояшро ҷамъ карда рафт. Ба ҳол занг зада угражат мекунанд, барои ман дашном мекунанд, суханони қабеҳ мезананд. Илтимос, апаҷон, обрашение кунед, ки хуштомадҳо писарони камбағалро нашикананд.